ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, агар ба шумо наздикон ва шиносони шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо бародари ба боварии худ Умедро тавсия медиҳем. Ин бародари мо бо мошинҳои замонавӣ шуморо ба граница бурда меорад. Бародари мо Умед аллакай чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва шафёри пуртаҷриба аст. имрӯз 26/01/2026. бачаҳо чӣ хел рафтӣ омадӣ? номероро аз ки ҷо гирифте? Чӣ гуфта? раҳмат бачаҳо, алло нигавон. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда муроҷиат кунед ва бо ин бародари мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Педи Пимблет баъди шикаст хӯрданаш дар ҷанг зидди Ҷейсон Гейҷи чунин эълон кард: умедворам ки ба ҳама муҳорибаи ман писанд омад. Ба ҳама онҳое ки омада дастгирӣ карданд ва онҳое ки аз хона тамошо карданд миннатдории худро расонидан мехоҳам. ман сиҳатам ва осеб надорам. пеш аз муҳориба худро хуб ҳис мекардам. лагери тамринии хуб ва вазнкамкунии хуб доштам. ягон баҳона нест. ҳамон шом беҳтарини мо ғолиб шуд. Ҷейсон Гейҷи, табрик бародар. барои ман бо чунин легенда дар октагон ҷангидан шараф буд. рав ва камарбанди доимиро гир, чизеро ки карьераи ту сазовор аст. умедворам ки мо боз вохӯрда метавонем ва ин дафъа барои камарбанди доимӣ, чунки ман ҳоло ҳам боварӣ дорам ки чемпион шудан тақдири ман аст. UFC, ташаккур барои имконият. ҳамаи шумо медонед ки дар ояндаи наздик ман барои ин камарбанд бармегардам, навиштааст Пимблет. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Пимблет ягон баҳона накофт ва иқрор шуд ки Гейҷи ҳамон шом зӯртар буд. чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Камаруддин Усман ҳоло ҳам боварӣ дорад ки маҳз ӯ бояд ки рақиби Ислам Махачев шавад. ягон гуна гуфтугӯҳо ҳоло набуданд, лекин махфӣ нест ки ман нисбати Ислам чӣ гуна муомила дорам. Ислам ба ман писанд аст, ман ӯро беҳтарин чемпион мешуморам. Лекин ҳамчунин шубҳа надорам ки маҳз ман дар ин дивизион барои ӯ санҷиши беҳтарин шуда метонам. шарт нест ки ман оиди сатҳи худ гап зада фаҳмонам ки барои ин варзиш чӣ корҳо кардаам. ин каме аҷиб менамояд, лекин бозии мо ҳамин гуна аст. умедворам ки UFC инро мебинанд ва ба ман имконият медиҳанд ки баромада исбот кунам ки ман ҳоло ҳам беҳтарин дар ҷаҳонам, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Камару Усман аз соли 2019 то соли 2022 чемпиони вазни нимёнаи UFC буд ки дар ин муддат 5 маротиба камарбанди худро ҳимоя карда тавонистааст. 2 маротиба зидди Масвидал, 2 маротиба зидди Ковингтон ва 1 маротибаи дигар зидди Гилберт Бёрнс. топови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян омодааст ки ба вазни ним сабук фарояд ва бо чемпиони ин вазн муҳориба гузаронад. агар ки ба ман Топурия, Гейҷи ё ягон ҷангори дигарро надиҳанд, пас ман ният дорам ки камарбанди вазни ним сабукро гирам. ман бо мураббии худ суҳбат кардам. ӯ ҳамаи чизро муқоиса карда қарор баровард ки ман ба вазни 66 кг фаромада метонам. мо ин корро карда метонем. агар ки муҳориба моҳи июн баргузор гардад ва моро 2-3 ҳафта пеш хабардор кунанд ки дар вазни ним сабук меҷангед, пас мо ин корро мекунем. барои маълумот, ман 10 рӯз пеш аз муҳорибаҳои худ тақрибан 74 кг вазн дорам. ман ҳоло ҳам дар вазни сабук мондан мехоҳам, лекин агар онҳо гӯянд ки Илия бо Гейҷи меҷангад, пас ман аз онҳо як муҳориба дар вазни 66 кг талаб мекунам ва баъд муҳорибаи унвонӣ мебинем ки онҳо чӣ нақша доранд, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, чемпиони вазни 66 кг Александр Волкановский оиди ин суханҳои Арман фикрҳои худро баён кард. ман Визовҳоро дӯст медорам. Арман аниқ санҷиши ҷиддӣ мешавад, агар ки ӯ ба вазни мо фаромада тавонад. ҳамчунин Мавсар Евлоев. ҳатто аз нуқтаи назари гӯштин ин чиз барои ман шавқовар аст, аммо ҳамаи ин чизҳо дертар, чунки маро рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ муҳориба зидди Диего Лопес интизор аст. касе ки рақиби навбатии ман шавад, маро қаноатманд мекунад. Мавсар, Лерон Мёрфи ё ҳатто Арман, агар ки ӯ ба вазни мо фарояд, ин дар ҳақиқат муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. ман фикр мекунам ки ҳимояи ман аз текдаунҳо дар сатҳи хеле хуб аст. барои ҳамин чунин муҳориба хеле шавқовар мешуд, гуфтааст Волк. ва дӯстон, бинед ки чӣ гуна Арман Царукян боақлона рафтор карда истодааст. ба ҷое ки нишаста шикоят кунад ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надода истодаанд, ӯ худро пеш бурда истодааст. чанд муҳориба бо қоидаҳои гӯштин гузаронид. 1-2 ҳафтаи охир бо чандин блогерҳои машҳури хориҷӣ навор карда истодааст ва худи ҳозир дар саҳифаҳои иҷтимоӣ аз ҳама фаъол аст ки қариб ҳама оиди ӯ гап зада истодаанд. ӯ ҳатто омодааст ки дар вазни 66 кг
Instagram ҷангад. Ана оиди Волк бошад, пас ӯ доимо барои ҷанг зидди касе ки набошад омода аст. Лекин Волкановскиро аллакай саҳари 1 феврал реванш зидди Диего Лопес дар турнири UFC 325 интизор аст. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.